Маҳбубаҷон, чӣ хел? Созӣ? Саломатит зурай? Э, молодец. Баъд кака харидӣ? Бародарои азиз, салом алейкум ҳаматонда. Ана хоҳараки азизи моро бинед. Хоб, ин кас, бародарон, гуфтанам, ки ҳоҷия, и ҳаҷ рафтагия, бародарон. Ира ҳаҷ бурдагиян, ира бисёр давлатҳо бурдагиян барои саломатиш. Хай, ин ҳамихи аҳвол. Расходи бигем, ҳам расходи карди, ҳеҷ ягон фоида не. Фаҳмидем, бародар, ягон фоида не. Ина нигоҳ кунед, хоҳараки азизи мо Маҳбуба ном дора, бародари азиз. Муҳаббат, Муҳаббат, Муҳаббатҷон. Рӯзадорай, Муҳаббат. Аҳвол, рӯзадораи? Касалира чи, рӯзагириш чи? Намедонам, ба хотири оно рӯза гирифтам. Намегирад? Мегим, намехӯрам, мо рӯзаим, мегирам. Ба Худо, намехӯрам. Худаш намемонад? Худаш намехӯрам. Намехӯрам, мегам, ман рӯза мегирам. Чанд сол шуда рӯза. Бера, бе, бера, бе. Чанд сол шуда рӯза мегирам. Чанд сол шуда рӯза. 3 сол шуд, рӯза мегирам. Бо рӯза мегирифтааст, дидем, бародар. Дидим, намехӯрам. Намехӯрам. Рӯзаим мегирам. Апай Муҳаббат? Муҳаббат. Апай Муҳаббатҷон, рӯзадорӣ? Рӯзадорӣ? Э, молодец, молодец. Қанта бизар, бародарон, дидем, бо ин рӯзадор буда. Э, қанша. Хоб, и модарзодая? Баъд шуда. Баъд шид? 2 сола баъд шуда. 2 солагӣ шуда. Хоб, асбишинитона гирён кунем. Хоб, бародарои азиз, нигоҳ кунед, дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон, дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон ҳамин касалиякҳоро ёрдам кунед, ягон сумак, як данакҳошонро ширин кунанд. Ина кӯдаки бечораро бин. Апай Маҳбуба. Апай Муҳаббат. Муҳаббат. Ҳамин муҳаббати Маҳбубаам қадар ки чиз кеса. Хоб, ира озе чӣ кор кардаги? Модарзоде, просто ами латавори ама хелаям латавори. Бо не, э, мана гӯш ку, ака, ёдгор диди, инами қиматша, инами операция кардан мондаркорай. Ма ҳозир шароити маблағ надорам. Ина қиматша диди, бародарҷон, ҳами чанд ҷо мебарам, инами. На, на, ки буромагия, буромагия. Буромадага. Устухоно буромадагия. Ана мира ку ба Тошкента барм, мегум, барф борид, зимистон шуд, дига натонистам, натонистам дига. Нигоҳ кунем, бародарои азиз, аҳволи кӯдак кардем. Барои як қиматиш. Ира мош, мош дроз буд, ира кал кардем. Кал кардем. Бача духтараки хушбоки ки, бародари азиз, духтараки хушбоки муакоша чиз кардем. Ира дастош то хӯрдагия, я дастош то мехӯрад, чиликакош. Оз инам. Нигоҳ кунед, бародарои азиз, бера, бе, хоҳарҷон. Нигоҳ кунед, бародарои азиз, и кӯдак нами дар хона фақат ин ҳами овоз дорад, да, бигем, ҳами фақат овоз дорад, хеле хеле ором намешинад. Берун мебурорем, ба ором меша. Калискоро дар хона, калискои нав гирифтем? Калиска. Нав гирифтум, барои ҳами берун, барои берун бировардам як. Яъне фақатам хелия я. О, наброрум, вағас мекунад. Як рӯза наги, меги, гиря мекунад. Рӯза мегирам, ина боз саҳари моро бедор мекунад, ки хел рӯзахӯрак шуд. И ҷогаш да фақат тар мекунад, ҳоҷат намекунад худаш? Не, намега охи, ин ҳамин гап мезана, успеть намекунад, худаш намефаҳмад. Ма апай Маҳбуба. Муҳаббат. Муҳаббат, апай Муҳаббат, суҳбат, апай Муҳаббат, о, апай Муҳаббат, чӣ хел? Кака мехарӣ? Бира, бад кака бихар, майли? Гап мезана, гап зистай. Гап мезана, бало баринга Э, мезана. Балачае. Ақлш сад Э, фоиз. ту балачае. Инами Хайна суми додам, била баъд бихар, майли? Била кака бихар, майли? Духтур гуфтааста, ки А. ҳамин қуймуч шапира сакни ра мегарда, мега, намедонам охе. Ӯ Ҳози амира чӣ кунем, агар рагашта наметонам? Бестак, бестак, апа. Бестак. Ҳози ма, ҳози амира ман худам агар уч кунам. Уч кини, инами ҳанин я пошай охе. Я пош соз инами. Ку? Ку? Ине, потамон, пота. Ку потамон, ку потамон. Анами я пош, инами қуймучшай. Ами қуймуч поша. Инамира апираса кардан. Ку, ку потамон. Намеша. Лад нахра. Намеша, намеша. Биқа, биқа. Лад нахра. Лад мехӯрад. Инами қуймуч шарикош апираса кардан наркор меган. Худам тарсидестам. Тошканда бурда кардан наркор меган. Охи, барфу борон ҳами зимистон қисқ. Бародарои азиз, ана дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон тасмим гирифтем, ки як навори дига ҳамин кӯдака бикунем, ягон сумат ёрдамаш кунем. Ҳамира бояд Ташкент бибаранд, бурда бдаянаш, лечение кардам. Хай, ба ӯ ҳадди имкон не, ки даркорӣ, ба ҳадди даркорӣ накардем, барое ки шароит даркорӣ, шароит неста бикунам. Ба ҳамин хотир, бародаро, апаи Маҳбуба. Апай муҳаббат. Муҳаббат, муҳаббат, Маҳбуба, ку лабай бугӯ. Э, молодец. Ҳа гӯй. Э, молодец. Ёрдам кунем бугӯ. Ку бугӯ. Ёрдам кунем. Ку бугӯ, ёрдам кунем. Гапза бечора, ҳила гап мезана, наметавонам. Хуб, бародарои азиз, рақамое ки дар рӯи экран мебинед, 900 900 чанд, апа? 900. 990 11 54 83. 990 11 54 83. Виза дорад? Ҳам корти миллӣ дорам. Бо корти миллӣ, бо чӣ? Бо Душанбе. Бо Душанбе Сити. Ина, бародаро, комишати ами гудакака ёрдам кунед. Ба номи ки мебурӣ, апа? Ба номи Малаева Мукаррама. Малаева Мукаррама, модараш. Бародаро, чанд қай метавонед, ёрдам кунед. Дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон фурсат айдис натиҳед, дар корҳои хайр шарик шед, ёрдам кунед. Иншоалло, савоб мегирем, бародаро. Хай, ман гап занам. Гапза, гапза, апа, гӯш мекунем. Хай, ассалому алайкум, ай ҳама ҳамватанони азиз, моҳи шарифи Рамазонтон муборак шавад. Ҳамин ятими инвалидтон рӯзадор аз барои Худо ёрдамам кунен, савоб мегирен. Ҳамин ятимак ма я нона, я чӣ мехарам, Худо баракаттон ти, ҳамин ятими инвалид ма савоб мегирен. Худованд хайри кардагитона қабул кунаву Худо рӯза намозтона қабул куна, имон ато куна, дар ин дунё бефарзандонро соҳиби фарзанд куна, бехонаҳоро соҳиби хона куна, ватан бона, ҷаҳон бона Аллоҳ тинч куна, ҳамара Аллоҳ ҳизбашта нигаҳбон боша. Омин. Ҳаматона раҳмат, Худованд ҳаминай. Омин. Шумо ҳам ҳамин ятим инвалид ма дар ҳаққи дуогӯ бошен. Ҳамиам падар надорам. Гиря наки, гиря наки. Ҳамин ятими инвалид ма дар ҳаққи дуогӯ бошен. Хайр, дуо тонистен як сум ёрдам кунен, натонистен, дар ҳаққиш дуо кунам. Аллоҳ акбар, барака ёбед. Бародарои азиз, ҳамин кӯдака мо навор карда будем, таи 80 000 просмотр зад. Ёрдамаш кардан, хонаро пури памперс кардан, блок блок памперс хонара гирифтан. Бо чиш гирифти, апа? Бойна коляска ш харидим. Бо коляска. Хулоса, ҳамин чи, бародари азиз, Алло баракатон бута, ҳамин кӯдакаш ёрдам кардем, одамои дастбахайр. Лекин, бародаро, нигоҳ кунед, дар як рӯз чандин памперс мераву, памперсу блокҳо чӣ мешаванд? Дар як рӯз як 10-та зиёд мераву, тез 30-та мешавад. дорад дадоншон. Ина дидем, бародаро, ё калона, размеру чанда? Размери шаш мезанам, бо Не, бо размери қимата, чанд сумай? взрослый, взрослый шам 6 сумай, вайшам 6 сум, 160 сум. 30 дона дорад. О. Ина дидем, бародаро. Хоб, бародаро, ҳамин ягон бигем, ҳамин як собунай, памперса, ягон чизак мегирем, як данак шашин, дар моҳи Рамазон иншоалло савоб мегирем. Рақамҳо дар рӯи экран мондагиан. Малаева Малаева Мукаррама. Мукаррама. Бародарҷоно, ё зиндагӣ мекунанд дар Гипразен, дар шаҳри Душанбе. Метавонед рақамошро занг бизанед. Рӯзадора, ҳамира ноумед накунен, Худо баракаттон тия, додарҷоно. Иншоалло, ҳамин ятим иншоалло. инвалидтон рӯзадора. Инами ҳар сол Рамазон дар рӯза мегирам, мегум, наги, наги, ба хотири Олло мегирам. Ина чӣ? Офарин, тони ором намешина, фақат Ором намешина. Барои коляскара чӣ бахаридам? Ина барм гуфта. Фурш мегардонӣ? Фурш мегардонам. Мачито да ягон ҷода ки як бисм. Мачид намебарам. Не, неми бозор. Раода. Раода. Инеми парк ман мебарам. Намешава. Ма ба ин асабом дута дута шидагия. Додарҷон, хай мана бовар кун, хай накун. Не, маълум ай. Як хело намефаҳма, ки ҳамин модар чӣ азоб дорад. Маълум ай, маълум ай. Ма овози ин катику хай. Бародарои азиз, Мабул кардам. бетараф набошен, видеоро лайк бизанед, дар ҳақшон дуо кунед, Худованд сабршон бута. Ин модарзодай, бародари азиз, ҳама қоймучоша бояд соз кунанд, қоймуча бояд соз кунанд. Хулоса, бародаро, ёрдам ки иншоалло соҳиб мегирем. Бетараф набошен, Алло ҳамата хайр бута. Касое ки хонахаранд дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи хати роҳ, тамошо кунед, бародари азиз, дар хонае ки айнами бех сар мешава, бародаро, инами лавқати нигоҳ, нигоҳ ки айнамиҷа метавонӣ ки дарвозата бизанӣ. Нигоҳ кунӣ, қадар ҷои холӣ монӣ, метавонӣ ки ҷаво як гала чиз дига бикунӣ. Анаки драм гирем, бародаро, нигоҳ кунед. Ина дута хонаи барак кардагия, бародаро, нигоҳ кунед, дута хонаи барак кардагия. Ина дрша нигоҳ кунед, бародаро. Ина мобайнаш чор хонае даҷа, бародаро, чорта хонае. Яке аз шабаб ки шароите ки надоштан, дига накарданаш. Ин тайёр ина мегирӣ, фасадаш тайёр мегирӣ, дальше худат мекунӣ. Чорта хона, бародаро, бо ина мобайнаш чӣ карда ё ки, бародар, об ҳаста. Инҷа бо огород, бародар, инҷа ҳоҷатхонаи баняй, бародар, бибин. Ана ки хонаи баракшам мера, мебинӣ, нигоҳ кунед. Касое ки хонахарам, бародари азиз, ҳамин хона 170 000 да суҳбат мекунад бо бародари азиз. Касое ки хонахарам, шароити хона нигоҳ кунед, бародаро, инҷа ҳамаи чиз, условиё ҳастанд, ҳамаи чиз, условиё хона ҳастанд, бародаро. На, даҷаш хеле чӣ дошта. Ина хонае ки мисол бо зиндагӣ мекунам, бародари азиз, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Ина як кухня дидем, бародаро, як кухня иҷаш. Инҷа бо печка доран, ина алов, ҳама ништяк. Ина кухня культурняки хушвакай. Ина як хонаи ДМГишай, ина як хонаи ДМГишай. Дидем, бародаро, нигоҳ кунед, ина хушвакай. Ина дидем, ина инҷа бо телевизор, ҷои телевизор ҳама, ина кондиционер, пансионер, тамоми чиз ҳастай. Бародарои азиз, дидем, шароити хонаш хелеай. Ина омад, ина касое ки хонахарам, бародаро, ина марҳамат ки аз сабабе ки свет нестай, бародарои азиз, ина хушрӯак чӣ кашидагия. Ина аз сабабе ки свет нестай, бародаро, торика. Агар хона беҳад базебай, хона хушрӯ фасон. Ина марҳамат, метавонед ки дар инҷа ина кат дорам. Ина хонахаро марҳамат кунед, 170 000 сомон, дар лаби раҳай, бародаро, даромада шуда, ами бигем, як 300 метр медурой, як 300 метр мегӯем, астағфирулло, где-то як чанд метр, як 50 метр вори медурой, бародаро, як 40-50 метр вори медурой, дар хона медурой, ай главный ра. Ина дидем, бародаро, марҳамат кунед, хонахаро, марҳамат кунед, биёен, ина хона бигирем. Ина ҳавлира дидем хитон. Рақамҳо да занг бизанед, бародаро, соҳиби хона қати суҳбат кунед. 170 000 бо суҳбат дора, бародарои азиз.